ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ, барномаи иттилоти ахбор аст аз телевизиони Тоҷикистон. Дар студия бо шумо Мадина Назарова. истиқлолият барои тоҷикон рамзи пойдории давлат, ҳастии миллат ва шарафу эътибори Тоҷикистон мебошад. ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун давлати соҳибистиқлол ва ҳуқуқбунёд давоми солҳои соҳибистиқлолӣ бо мақсади таҳкими пояҳои истиқлолияти давлатӣ ва рушди иқтисодии миллӣ талош ба харҷ дода барои таъмини зиндагии шоистаи ҳар як шаҳрванди кишвар барнома ва стратегияҳои мушаххасро амалӣ менамояд. истиқлолият барои мардуми кӯҳанбунёди тоҷик арзиши муқаддасу сарнавиштсоз буда таҳти парчами он хурду бузурги кишвар барои тақвияти пояҳои давлатдории навини худ бо азму талоши ватандӯстона заҳмат мекашанд ва дар зарфи 28 соли истиқлолият дар ҷодаи расидан ба ҳадафҳои стратегии кишварамон ба дастовардҳои бесобиқа ноил гардиданд. дар тӯли 28 сол чӣ қадар мо ба дастовардҳои илмӣ ба дастовардҳое ки дар масъалаҳои иқтисодии ҷумҳуриямон, масъалаҳое ки имрӯз барои тамоми ҷумҳуриямон маълум аст, яъне ташкил кардани корхонаҳо, ташкил кардани фабрикаҳо, заводҳо ва кушодани ихтисосҳои нав дар донишгоҳҳо ва махсусан мактабҳои имрӯзаи ҳозиразамон ки ба талаботи давлатҳои Европа ва давлатҳое ки абадхордатанд, яъне мо баробар шуда метавонем. Ин ҳама баракати истиқлолият ва сулҳу суботи ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. истиқлолият дар баробари ин ки омолу орзуи деринаи халқи мост, инчунин лаҳзаи андеша ва таҳлили масъулияти ҳар фарди сарзамини аҷдодӣ барои расидан ба қадри гузашта ва кору фаъолияти созанда барои имрӯзу ояндаи ватани маҳбубамон мебошад. истиқлолияти Тоҷикистон заминаи воқеии таърихӣ дорад ва мардуми шарафи Тоҷикистон ва миллати сарбуланди тоҷик ва он истиқлолияти давлатие ки расман санаи 9 сентябри соли 1991 эълон доштанд, он аз умқи таърих сарчашма мегирад ва барои ба даст овардани ин истиқлолият фарзандони фарзандаи миллати мо дар тамоми давраҳои таърихӣ ҷонбозиҳо карданд ва рисолати таърихии худашонро бо сари баланд пеши мардуми ҷаҳон, пеши башарият ба сомон расониданд ва дар заминаи хизматҳои шоёни фарзандони фарзандаи миллати тоҷик ба рушди фарҳанги ҷаҳонӣ, тамаддуни ҷаҳонӣ мо тавонистем ки дар ин марҳилаи таърихӣ истиқлолияти давлатӣ ба даст биёрем ва сарзамини аҷдодии худро колан дар ихтиёри худ гирем. арзишҳои миллии мо низ эҳё гардиданд, масалан ҷашни байналмилалии Наврӯз ки ба ҳамчун мақоми байналмилалиро гирифт, ворид гардидани бисёре аз арзишҳои таърихи ва фарҳанги мо ба мероси фарҳанги умумибашарӣ ва дар заминаи ин эҳё гардидани бисёре аз шохаҳои адабиёт, фарҳанг, таърихи мо ки тавонист миллати моро дубора ба ҷаҳониён муаррифӣ сохта бошад. хушбахтии мардуми тоҷик дар он аст ки месозад ва эҷод мекунад. ин худ рамзи бофарҳангии мардуми тоҷик аст. идомаи ахбор. новобаста аз роҳандозӣ шудани чораҳои пешгирикунанда ва ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида шудани пайравон ва аъзои ташкилотҳои террористӣ ва экстремистӣ ҳанӯз дар ҷомеаи дунявии мо нафароне пайдо мешаванд ки бар асари пойбандӣ ба бесаводию ҷаҳолат тӯҳмаи макру фиреб гардида монеи таҳсили фарзандони худ дар мактабҳои пешқадами замон андӯхтани донишҳои пешрафтаи муосир мегарданд. гузориши мо дар ин мавзӯъ. истиқрори сулҳу ягонагӣ ва ваҳдати миллӣ ва раванди назарраси таҳкими ҷомеаи воқеан демократӣ фазои Тоҷикистони азизи моро фаро гирифта тавассути ин дастоварди бузург Тоҷикистон дар ҷомеаи ҷаҳони навин мавқеи шоистаи худро соҳиб гаштааст. бо вуҷуди ин ҳанӯз ашхоси алоҳидаи пайдо мешаванд ки қадри ин неъматҳои бебаҳоро дарк накарда дар дил кина бар сохти ҳаёти дунявӣ ва дар сар фикрҳои ботилу ҷоҳилонаро мепарваранд. боиси хушнудист ки нияту амалҳои ғализи бадандешон аз ҷониби ҳомиёни оромию осудагии сокинони ҷумҳурӣ сари вақт ошкор ва пешгирӣ карда мешаванд. зимни роҳандозии чорабиниҳои фаврӣ ҷустуҷӯӣ муайян карда шуд ки шаҳрванд Миллиев Фирӯзҷон Халиқович, лақабаш Абдулло, соли таваллудаш 1975, зода ва истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе дар маҳаллаи гипраземи пойтахти ҷумҳурӣ ба тарғиби ақидаҳои ифротӣ ва даъвати ҷавонон ба ҷараёни салафия машғул буда
ҳар бегоҳ дар масҷиди сомони маҳаллаи мазкур баъд аз анҷоми намози шом ба ҳаммаслаконаш Қандиев Эмомалӣ Нурхонович, лақабаш Давлат, соли таваллудаш 1994, зодаи шаҳри Кӯлоб, истиқоматкунандаи ноҳияи Синои шаҳри Душанбе ва Маҳмадов Аҳрор Абдуллоевич, соли таваллудаш 1966, зода ва истиқоматкунандаи ноҳияи Нуробод, аз рӯи рукунҳои хос ва адабиёти ҷараёни манъшудаи салафия сабақ меомӯзад. муддати 4-5 сол аст ки ман Қандиев Эмомалӣ ва Нозиму Қаёмиддинро мешиносам. Миёнаҳои моҳи июни соли 2019 ман ҳарди онҳоро даъват кардам ки аз рӯи китобҳои тарғибкунандаи идеологияи салафия аз ман сабақ гиранд. онҳо розӣ шуданд ва даъвати маро қабул карданд. баъди ин ҳар шаб дар масҷиди деҳаи Солмони маҳаллаи Чимтеқа пас аз хондани намози хуфтан ба онҳо сабақ медодам. боздошти номбурдагон далели мазкурро пурра собит намуд ва ҳамзамон бо ин дар манзили истиқоматии миллии Фирӯзҷон 48 адад адабиёти мансуб ба ҷараёни салафия дарёфт ва мусодира карда шуд. соли 2016 инҷони миллии Фирӯзро мешиносам ва мо бо ӯ дар бозор шинос шудем ва ӯ маро ба ҷараёни салафия даъват кард. дар рафти ҳаракатҳои тафтишотӣ аз рӯи нишондоди боздоштшудагон дигар алоқаҳои ҷиноятии миллии Фирӯзҷон, Нуров Мусо Ғайюрович, лақабаш Қори Мусо, соли таваллудаш 1973, зодаи ноҳияи Нуробод, оиладор, соҳиби 2 зан ва 7 фарзанд, истиқоматкунандаи ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамоати деҳоти Чимтепа муайян ва боздошт гардид. Номбурда бархилофи қонунҳои амалкунандаи ҷумҳурии Тоҷикистон рафтор карда, дар як вақт бо 2 зан хонадор шудааст ва дар хонаҳои истиқоматии ҳамсаронаш таълимоти ғайриқонуниро дар асоси аҳкому аркони ҷараёни мамнӯи салафия ба роҳ мондааст. муддати 4 моҳ мешавад ки ман ва Сафия ва дар маҷмӯъ бо ҳамроҳи кӯдакои худам 5 нафар кӯдакои ноболиғро таълим медодам. вақте ки кӯдакҳо агар дарсҳошона ёд намекарданд, ҳамун дустҳо дар кафи дустҳошон ё кафи поҳошон аз 1 чӯб то 3 чӯб мезадем. вақте ки падарони ҳамун кӯдакҳо ба ман муроҷиат мекарданд, аз 4 тоза то 6 соларо қабулшон мекардам, аз 6 сола аз ҳисоби калонишон қабул намекардам. аз ҷумла 22 июли соли 2019 дар манзили истиқоматии ҳамсари якуми Нуров Мусо, Нурова Раҷабгул Бурҳоновна, соли таваллудаш 1991, воқеъ дар ноҳияи Рӯдакӣ, ошкор гардид ки ноболиғон Раҳимова Мадина Абдуллоевна, соли таваллудаш 2003, Сафияи Саидшоҳ 6 сола ва Умари Иззатулло 6 сола ба таълимоти ғайриқонунӣ фаро гирифта шудаанд. ҳамзамон дар хонаи ҳамсари дуюми Нуров Мусо, Фармонова Хоҷара Ҷалиловна, соли таваллудаш 1985, воқеъ дар ноҳияи Рӯдакӣ, ҳолати дигари таълимоти ғайриқонунии ноболиғ Абубакри Саидшоҳи 4 сола, сокини ноҳияи Рӯдакӣ ошкор карда шуд. طبق خلاصه مرکز تشخیصی کمیته کار با دین تنظیم انعنه و جشن و مراسم ملی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان معین گردید که آنها به جریان افراطی سلفیه تعلق دارند و وارد نمودنشان به حدود جمهوری تاجیکستان قطعاً منع کرده شده است. نسبت بازداشت شدگان ملی فیروزجان خلیقویچ، قندیف امامعلی نورخانویچ، محمدов احرار عبداللهویچ با دسترسی ماده 307 پریم 4 قسم 1 و نسبت نورов موسو غیورویچ با دسترسی ماده های 117 قسم 1 و 170 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان پرونده جنایتی آغاز کرده شده تفتیشات پیشکی ادامه دارد. راه یگانه امین داشتن جوانان از افتادن به دام مکر و فریب حزب و حرکت‌های افراطی در روحیه خودشناسی، خودآگاهی و هویت ملی تربیت نمودن و به کار و فعالیت بنیادکاری و سازنده جلب کردن آنها می باشد.
дар ин кор бояд тамоми ҷомеа саҳмгузор бошад. ҳар як миллат имрӯзу фардои худро танҳо ва танҳо бо дастони худ тавассути фарзандони содиқу вафодори хеш месозад. аз ин ро қарзи шаҳрвандӣ ҳар як сокини кишвар аст ки фарзанди худ, хешу табори худ, ҳамсояи худ, ҳамдиёру ҳамватани худро аз фирефташавӣ ба ақидаҳои бебунёд ва хавфноки ифротию террористӣ ҳифз намояд. дар ноҳияи шаҳри Туз аҳли заҳмати хоҷагиҳои деҳқонӣ имсол навъҳои серҳосили пахта парвариш намуда, айни ҳол дар саҳроҳо ҷамъоварии ин ашёи хоми саноатӣ муташаккилона идома дорад. гузориш аз ноҳияи шаҳри Туз. пахтакорӣ яке аз самтҳои асосии соҳаи кишоварзии навоҳии вилояти хатлон ба шумор рафта, таваҷҷӯҳи масъулин ва кишоварзон ба он бештар аст, зеро пахта маҳсулоти саноатӣ буда аз он анвои гуногуни маҳсулоти дар бозори ҷаҳонӣ серхаридор истеҳсол карда мешавад. маҳз ин омил боис гардидааст ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба кишти пунбадона ва васеъ намудани майдони ин намуди зироати техникӣ аҳамияти хоса дода, баъри дастгирии ҳамаҷонибаи пахтакорон тадбирҳои мушаххас меандешад. дар ноҳия дар майдони 5250 гектар пахта кишт кардаем. кишоварзон наздики 80% пахтае ки мо кишт кардаем навъи флеш мебошад, чунки навъи флеш нисбати ба дигар навъҳо ҳам ба гармӣ тоқатовар аст, ҳам ба талаботи об ҳам тоқатовар аст. бинобар ҳамин сабаб кишоварзон ноҳия махсусан навъи флешро кишт кардаанд. навоҳии минтақаи шаҳри Тузи вилояти хатлон ки мавзеи гармтарини ҷумҳурӣ мебошад, кишоварзон назар ба заҳматкашони дигар минтақаҳои мамлакат ба ҷамъоварии ҳосили пахта барвақттар шурӯъ менамоянд. ин мавсим низ хоҷагидорони ноҳияи шаҳри Туз ба ғунучини пахта оғоз намуда, аллакай дар саҳро бо ҷалби саҳмдорону чинакчиён ба ин тадбири самарабахш вусъат мебахшанд. тавре мушоҳида мегардад имсол ниҳолони пахта аллакай пурбор менамоянд ки ба гуфтаи кишоварзон ҳосил назар ба ҳамин давраи соли гузашта бештар аст. яке аз омилҳои фаровонҳосилии майдони пахтазорро кишоварзон дар риояи дурусти қоидаҳои агротехникӣ ва интихоби дурусти тухмиҳои ба обу ҳавои минтақа мувофиқ вобаста медонанд. дурнамои истеҳсоли пахтаи мо 11970 тонна мебошад. мо бо боварӣ гуфта метавонем ки мо аз иҷрои ин дурнамо бо сарбаландӣ мебароем. баъри таъмини раванди самарабахши маъракаи ҷамъоварии пахта, масъулини мақомоти иҷроияи маҳаллӣ, идораи кишоварзӣ ва хоҷагиҳои деҳқонӣ тадбирҳои амалӣ андешида, ҳаққи чиниши заҳматкашонро сари вақт дастрас менамоянд. ҳамзамон ҷиҳати қабул ва коркарди саривақтии ҳосили ҷамъовардашуда аз ҷониби масъулини ноҳия чораҳои мушаххас рӯи кор омада, корхонаҳои коркарди пахта ба мавсими имсола омодагӣ дидаанд. таварали соҳибназаров, Парвиз Сафаров барои барномаи ахбор. мақсаддор анҷом додани кишти такрорӣ беҳтарин омил дар таъмини амнияти озуқаворӣ маҳсуб меёбад. махсусан дар иқлими гарми вилояти Хатлон бо истифода аз тухмиҳои пешпазак имкон фароҳам аст ки дар як сол аз як замин 2-3 ҳосил гирифта мешавад. гузориши хабарнигорони мо аз ноҳияи Ҷайҳун. кишти такрории зироат дар ноҳияи Ҷайҳун барзиёд таъмин карда шуд. аҳли заҳмати ноҳия бо дуруст баҳрабардорӣ кардан аз замин ва риояи фарҳанги заминдорӣ дар таъмини амнияти озуқавории ҷумҳурӣ ҳиссаи шоён мегузоранд. имсол ҳам дастоварди кишоварзони ноҳияи Ҷайҳун дар истеҳсоли пиёз қаноатбахш буд. бештар аз 80 000 тонна пиёзи аълусифат рӯёнида шуд. зиёда аз 30 000 тоннаи он ба Федератсияи Россия ва дигар кишварҳои дӯсту ҳамсоя содирот гардид. дар ҷамъиятҳои деҳоти Дӯстӣ, Якадин, Панҷ, Қумсангир, Истиқлол ва Ваҳдати миллӣ нақшаи кишти такрорӣ пурра иҷро гардида рӯзҳои наздик боз ба кишти пиёз шурӯъ мекунанд. дар майдони 619 гектар кишти такрорӣ гузарондаем ки аз ин дар майдони 40 гектар кунҷид мебошад ки ҳозир дар хоҷагии деҳқони Сардор Носиров ҳузур дорем ва чӣ хеле дида истодаед ана кишти дуюм баъди пиёз кишти кунҷид гузаронда шудааст ва ниҳолон хеле ҳам хуб мебошанд. умуман дар ноҳияи Ҷайҳун ҳар ваҷаб замини кора мақсаднок баҳрабардорӣ шуда деҳқонон дар истеҳсоли пиёз, полезӣ, лимӯ, ҷуворимакаи дон, шолӣ ва сабзӣ миёни дигар ноҳияҳои вилояти Хатлон дастоварди хуб доранд. кишоварзони ноҳияи Ҷайҳун мақсад гузоштанд ки майдони гармхонаҳоро ҳам васеъ кунанд. аз ҳамин хотир дар ҳама деҳоти ноҳия ҳавасмандии сокинон барои ташкили гармхонаҳои нав баланд бардошта мешавад. деҳқонони ноҳияи Ҷайҳун тасмим гирифтанд ки дар майдони 13 гектар имсол ва дар солҳои минбаъда
ҳаҷми майдони парвариши ин зироати пурбаҳоро зиёд намоянд. аллакай дар ноҳия ҷамъоварии ҳосили пахта шурӯъ гардид. нахустин шуда дар ҷамоати деҳоти 5 ин маъракаро оғоз бахшиданд. аён аст ки имсол пахтаи хуб парвариш шудааст. аҳли заҳмат ният доранд ки то гиромидошта аз ҷашни истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дурнамои пешбинишудаи истеҳсоли ашёи хомро барзиёд иҷро кунанд. خدمت در صف قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان قرض شهروندی هر یک جوان با اور و ناموس وطن است. در همین زمینه با تشبث کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در ناحیه رودکی در قسم حربی 45005 کمیته حالتهای فوق‌العاده و مدافع گرجدنی چاره‌بینی ترغیباتی برگزار گردید. گزارش خبرنگاران ما در این خصوص. ҷиҳати дар сатҳи баланд таҷлил намудани рӯзи таъсисёбии кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар қисми ҳарбии 45005 чорабинӣ баргузор шуд. сарбозону афсарони қисми ҳарбӣ саф ороста бо гузашти низомӣ чорабиниро оғоз намуданд. саҳми афсарону сарбозони қисмҳои низомии зертобаи кумита дар бартарафсозии офатҳои табиӣ, наҷоти шаҳрвандон ҳангоми ба амал омадани ҳолатҳои фавқулода назаррас арзёбӣ гардид. кормандони кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияи рӯдакӣ дар чорабинӣ иштирок карда хизмати софдилона ба ватан модаро қарзи шаҳрвандии ҳар шахси ба ору номуси кишвар арзёбӣ карданд. зикр шуд ки бояд имрӯз барои ҷалби ҷавонон ба сафи артиш дар байни аҳолӣ корҳои дурусти фаҳмондадиҳӣ ба роҳ монда шавад. дар ин рӯз бо мақсади ҳавасмандгардонии сарбозон ва сарбаландона адо намудани хизмати ҳарбӣ аз тарафи кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон ба сарбозони қисми ҳарбии 45005 кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ тӯҳфа тақдим карда шуд. кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократистон дар ноҳияи рӯдакӣ бахшида ба муносибати 25-солагии таъсисёбии кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар қисмҳои ҳарбӣ чорабинии фарҳангӣ ва варзишӣ баргузор намуда, инчунин барои баланд бардоштани ҳисси ватандӯстӣ ва худшиносии миллии ҳайати шахсии сарбозон бо тӯҳфаҳои хотиравӣ саҳми худро мегузорад. бояд зикр намуд ки имрӯз саҳми кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияи рӯдакӣ дар корҳои ободонӣ назаррас буда кормандон пайваста барои вусъат бахшидани тадбирҳои ободонӣ ташаббусҳои созанда амалӣ менамоянд. бинандаҳои гиромӣ, ин буд нашри навбатии барномаи иттилоотии ахбор. тансиҳату хонобод бошед.